роҳҳои заминӣ ва то ҳатто роҳи оҳан. дар ин бора президенти ҷумҳурии Тоҷикистон: шумо ҳазорҳо нафарен ва ман хидм тоқаем. ман ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳам. дорӯҳо барои бефарзандон ва бемории простатит, дорӯҳо барои сангу намаки гурда ва фарбеҳ ё хароб кардани вазн ва барои зиёд кардани риш, инчунин ҳиҷома кардан бо нархи арзон. суроға, шаҳри Москва. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат намоед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. видеоро то охирша тамошо кунен ва дар канал ҳатман обуна шидана фаромӯш накунен. як хушхабар барои тамоми мардуми Тоҷикистон. чӣ хеле ки ба ҳамаи мову шумо маълум аст, дар вақти карантин роҳҳои заминӣ ва то ҳатто роҳи оҳан миёни давлатҳо баста шидагӣ буд ва хушбахтона шурӯъ карда аз 20-уми ана ҳамин моҳ роҳи оҳан миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон кушода карда мешавад ва шаҳрвандони ҳарду тараф метавонанд ки ба мисли пештара рафту омади худшона идома додан бигиранд. дар ин бора президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Узбекистон мулоқот карданд. яъне ки санаи дуюми ҳамин моҳ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Узбекистон сафари корӣ дошт ва дар ин сафари корӣ махсус барои кушода кардани роҳи оҳан низ суханронӣ карданд. неважно нависондай: ассалому алайкум, дар инстаграмат савол нависондум вале хондиву ҷавоб нагуфтӣ. ба чӣ мегӯӣ дар инстаграм нависед вақте чизе намегӯӣ? бародари азиз, як гапае ки шумо ҳазорҳо нафарен ва ман хидм тоқаем. сари вақт успед намекунам ки баъзе нафарҳоро ҷавоб бигардон. азизов нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман дар Россия хонданӣ споридистам. дар мигратсион кам работа нависондагием. ман ягон давлат баромада дар омаданам шарт пешакӣ раҳмат. агар ки граница перескат кунӣ, хубтаре ки мигратсионкаи нав бигирӣ, аз пули пардохт кардани патент озод бошай. Набиев нависондай: салом ака, ман дар Россияем. 3 моҳ шид патент надорум, прописка дорум. ягон проблема мешавад ака, илтимос ҷавоб дед дар амони худо. Федератсияи Россия барои шаҳрвандони хориҷӣ 1 моҳ иҷоза додагиае ки патентҳои худшона дастрас кунанд. зиёда аз 1 моҳ кишид шаҳрванди хориҷӣ ҷарима месупорад. вале агар ки дар фикри патент кардан набошен, шуморо дастгир мекунанд, депорт. тамом. Зарифов нависондай: салом алайкум, ман прописка кардам, документҳоро да патент споридам, да дигар хона мара қапидам, пропискаро аннулировать карданд. як бори дигар прописка кардам, патента надодестиян, чӣ кор кунам? илтимос ака ҷавоб диҳед. яъне ки бародари азиз, ин чиз ба ҳамамон маълум астае ки вақте ба Россия сафар мекунем, мо дар ҳар куҷо регистратсия мекунем. қонунӣ нестай. дар ҷое ки регистратсия мекунӣ, бояд дар ҳамуҷа зиндагонӣ кунӣ ва ту гуфтестай ки прописка якумта аннулировать кардан ва боз дар дигар ҷо хута ба қайд мондиву патенти тира надодесиян, значит ки дофи диюм дар ба задани ҳаму пропискаи ту буромадагӣ нестай. ассалому алайкум ба ҳама подписчикои канали Юрист TJ. як хушхабар барои шумо. конкурси мо сар шид бо призои арзанда. 10 конверти 5000 сомона, 10 конверти 3000 сомона ва 10 конверти 1000 сомона. призои шумо, яъне ки пуло ҳамаш тайёрай. метавонед ки аллакай билетхарира сар кунед. нархи як дона билет 300 рублай. барои билет харидан ина картаи Сбербанк. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад ва ногуфта намона. касое ки 5 та билет мехаранд, 2 билети дига падарка. чектона дар рақамҳои WhatsApp қати номтон роӣ кунед. рӯзи финал ғолибора барабан қати муайян мекунем. бозӣ максимально честно мегзара. любой тай ту метавонӣ биёй айпеши рӯзи финал иштирок кунӣ. ба 300 рубл метавонӣ соҳиби приз бишай. бадро бахта бисанҷ. Саидов нависондай: салом алайкум брат, ман 30 сола шидам, метавонам брат хизмат кунам. касое ки синни солшон аз 27 солагӣ гузаштагиае ва мехоҳанд ки хизмат кунанд, метавонед ки ба военкоматҳои ноҳияи хитон бирен, ба хоҳиши хитон муроҷиат кунед ва ба хизмати ҳарбӣ сафарбар карда мешавед. нависондай: ака, аблава тамом шидагиае ё ки не? агар моҳи июлда тоҷикистон бирем, ягон проблема намешавад? паспортмон ай дастмон намегиранд ки мо брат на Москва нарем? ответ битаен ку, пешакӣ раҳмат.
моҳи июлда ту тоҷикистон биёед айни даъват кунӣ ба хизмат нестай ва паспортитрам ягон кас намегирад бародари азиз. соҳиб нависонда: салом алайкум акаи Сорбон, ҳамин ду кӯдакдора хизмат мебаранд, илтимос имконияташ бошад ҷавоб деҳ. нафароне ки ду фарзанд доранд аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озоданд. бахтиёр саидов нависонда: акай илтимос видео кунен барои 100% бочидани аблава. алакай 2 рӯз пеш ман видео кардагиам дар ин мавзӯъ. саидов идрис нависонда: салом алайкум бародар, везд маҳкам боша, кушодаш мешава. бо тариқи ҳалномаи суд агар ки шуморо ихроҷ кардагӣ бошанд, то ҳатто дар авф ҳуй намешава. бо агар хитон ки дав кунен иш усвеста. касое ки видварения шидагиянд бо тариқи постановлениyaи суд то муддати 10 шабона рӯз ҳамво ҳақ доранд ки обжаловаться кунанд барои кушода кардан. агар ки дар ҳақиқат шумо бегуноҳ бошену бе ҳичи видваренитон карда бошанд, вале дигар ягон роҳ надорад. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.